3 моҳ ё аз ин зиёда дар варақаи муҳоҷиратӣ бизананд. аммо ин танҳо як худфиребист. шумо бояд ба чунин намуди хизматрасонӣ бовар накунед. ба муҳри қалбаки агар муҳоҷир ба даст афтад, ҳатман депортатсия мешавад. сабабҳои асосии депортатсия ё худ хориҷкунии маъмурӣ. вайрон намудани қоидаҳои воридшавӣ ба Русия ва хориҷшавӣ аз он. риоя накардани қоидаҳои қайди муҳоҷиратӣ ва ба қайдгирӣ аз рӯи ҷоизист. дар ҳолати кор кардан бе иҷозатнома барои кор. сари вақт ба мақомоти дахлдор хабар надодан дар мавриди гум шудани ҳуҷҷатҳои лозимӣ. пешниҳод кардани маълумоти бар дурӯғ дар бораи худ ҳангоми пур кардани ҳуҷҷатҳои расмӣ. берун нарафтан аз ҳудуди Федератсияи Русия пас аз анҷоми муҳлати муайяншуда. барои тезтар ба мақсад расидан муҳоҷир бояд ҷои истиқоматашро зудтар муайян карда, он ҷо худашро муваққатан ба қайд дарорад. иҷораи хонаҳо дар Москав арзон нест. як моҳа иҷора пулӣ барои хонаи як ҳуҷрадор $600-700 амрикоиро ташкил медиҳад. чунин хонаҳоро албатта дар канори Москав, дур аз марказ метавон иҷора гирифт. барои хонаҳои маркази Москав нарх боз ҳам қиматтар аст. аз ҳамин лиҳоз муҳоҷир ҳангоми сафар бояд бо худ як миқдор маблағеро бигирад, то ки дар шаҳри бегона дар берун намонад. ҳангоми иҷорагирии хона то соҳиби асосии хонаро наёбед, ба ягон кас маблағ надиҳед. шартномаи иҷораро дар шакли хаттӣ бо соҳиби хона ҳатман бубандед. забонхати соҳиби хонаро оиди маблағи гирифтааш талаб кунед. хонаи иҷораро тоза нигоҳ доред ва онро ба меҳмонхона табдил надиҳед. бо миёнаравҳо, риэлторҳо эҳтиёткор бошед. шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия ин савумин шаҳри азимтарин дар Русия мебошад ва маркази минтақаи Урал ба шумор меравад. дар ин шаҳр қариб 6 миллион нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунад, қариб баробари аҳолии тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон. моҳи ноябри соли гузашта дар ҳамин минтақаи Урал як ҷинояти бисёр мудҳише ба вуқӯъ пайваст. як оилаи тоҷик кушта шуд, падар, модар бо 2 фарзандашон, духтар ва писар. ин ҷиноят бисёр сару садоеро ба вуҷуд овард дар байни тоҷикон ва он ташкилотҳое ки ба муҳофизати ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатӣ машғуланд дар иртибот бо мақомотҳои давлатии ин шаҳр коре карда ҷинояткоронро дастгир карданд ва мо бори дигар боварӣ ҳосил кардем ки тоҷикон дар муттаҳидагӣ метавонанд чизе бошанд. танҳо муттаҳидагӣ нуфузи тоҷикҳоро дар ин шаҳр бардоштааст. воқеан ин ҷо ташкилоту ҷамъиятҳо ҳуқуқҳои муҳоҷиронро каму беш ҳифз мекунанд ва аз ҳамин ҷост ки зиндагонии худро бисёри тоҷикони Екатеринбург ба расмият дароварданд. аммо хубтараш ки бисёр идораҳо мо ба муроҷиат мекунанд. манам хечошин оварда матиам хай бачаҳо мефирстонем махрӯҷдагиш кор мекунанд, нашиягиш не. Екатеринбург шаҳри бисёр азими саноатӣ дар Федератсияи Русия ба шумор меравад. корхонаҳои хурду бузурги ин шаҳр ба қувваи корӣ ниёз доранд. муассисаҳои нақлиётӣ низ, ронандаҳои микроавтобусҳо аксаран тоҷикҳоянд. арзонтарин ва тобоварандатарин қувваи корӣ дар ин шаҳр боз ҳам тоҷикҳоянд. аслан муҳоҷирони каму беш маълумотнок бо ҳар роҳ мавқеи худро пайдо мекунанд ва маҳз бесаводии муҳоҷирон калимаи чуркаро нисбати бачаҳои тоҷик ба миён овардааст. барои чурка набудан ва ё исбот сохтани он ки чурка нестӣ, аввалан савод зарур аст, баъд амали босаводона. мо дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия қарор дорем. масалан ман муҳоҷир аз Тоҷикистон омадам, тариқи тайёра ё тариқи қатора чизеро намедонам, чӣ бояд кард? дар навбати аввал бояд варақаи муҳоҷиратиро дар фурудгоҳ ё ин ки дар вокзали роҳи оҳан пур кард. дуввумин бояд чӣ бояд кард? дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия маркази шуғли аҳолии муҳоҷирони Урал аст ва ин ҷо барои ҳар як муҳоҷири меҳнатӣ, хоҳ аз Тоҷикистон бошад, хоҳ аз дигар давлатҳои Осиёи марказӣ,
иҷозатномаи корӣ медиҳанд ва ҳатман ба ин ҷо муроҷиат кардан дар кор. қабл аз омадан ба ин ҷо ҳар як муҳоҷири меҳнатӣ бояд варақаи муҳоҷиратӣ ва шиносномаро бо худ дошта бошад. умуман дар екатеринбург ҳамагӣ 13 000 муҳоҷирони меҳнатии тоҷикистонӣ иҷозатномаи расмӣ барои меҳнат доранд ва ҳазорон ҳазори дигари онҳо бе иҷозатнома бо мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ шуда ин ҷо кор мекунанд. ногуфта намонад ки як иҷозатномаи меҳнатӣ яъне гирифтани иҷозатномаи меҳнатӣ ҳамагӣ 1000 рубли Россия аст. дар як рӯз аз 15 то 16 нафар ба мо муроҷиат мекунанд. мана имрӯз мо то нисфи рӯза 11 нафар қабул кардам ки мана ҳуҷҷатҳои онҳоро ман пур карда тайёр карда истодам. мана ҷоҳои корие ки ба мо муроҷиат мекунанд шаҳрвандони Россия, мана чиёшро гирифтем. ба ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба касе ки дар кор шавад با آنها رقم‌های تلفنشون رو میدیم و آنها رفته کارهای خود رو بود میکنن. در فرودگاه ورقه مهاجرتی رو من پر کردم و بعداً آمدیم به مرکز بکار تامین کنی اورال در شهر یکاترینبورگ. آنجا با من اجازتنامه برای مهنت دادن. من اجازتنامه رو گرفته علاقه برای خود کار پیدا کردم در یکی از مؤسسه‌های ساختمانی شهر یکاترینبورگ. اصلا اینجا با راهسازی مشغولند و میدونید معاش من $500 آمریکایی رو تشکیل میدهد. اگر من با مرور زمان مسئولیت نشون دهم معاشم زیاد میشود. برای 8 ساعت کاری در یک روز استراحت یک شنبه چوکا میشود. سلام علیکم. وضعیت مهاجران تاجیک چگونه است در همین ابیکت ساختمانی؟ وضعیت مهاجران مهنتی در ما به نهایت خوب است. ما سال 5 است که در این فرمای ساختمانی کار میکنیم. اونر اینڈستریال کمپلکس امارات‌های و استقامتی میسازن. و اینچنین کارهای بیرون از ما مشغول چند هستیم. نفر از مهاجران تاجیک اینجا کار میکنند؟ مهاجران مهنتی از تاجیکستان همراه ما 55 نفر کار میکنن. حاضر در این از ابیکت زیاده 24 نفر کار میکنیم. معاش در یک ماه 2 مرتبه میگیریم. ما لگال کار میکنیم. کارش کا قدیم معاش میگیرن بچه‌ها. کارگری عادی که با هیچ تصور درباره ساختمان نداره سال اول اومده تو 12000 میگیره. آدم که زیاده 5 سال کار کرده تو 22000 میگیره. با بچه‌ها هستن که تو 18000 میگیره. این با دستی گلخوری همون کارگر وابستگی داره. این بینوهای بلند و زیبا بچه‌های تاجیک ساختند. آنها از صفر سر کرده تا آخرین خیشت زحمت کشیدند. ما در روسیه نه اینکه پول کار میکنیم صاحب پیسه میشیم بلکه دیگه چیزا رو استفاده میبریم. زبان روسیه میآموزیم، جهت‌های نزدیک مدنیت روس‌ها را میآموزیم. خب تجربه خوب ساختمانی میگیرن که من بعد میتونیم که در جمهوری خودمون در نهایه خودمون با در ابیک‌های کلان ساختمانی مهنت کنیم وطن خوب و آباد. مهاجران مهنتی که در همین انشاءات ساختمانی با راهسازی مشغولند انا همین خیلی نشسته در هوای تازه استراحت میکنند گفتگو میکنند از برد و باخت هم دیگر حرف میزنند وطن رو یاد میکنند بریم با پیش خشتورا با پیش پدر و مادر بسیار زیق میشید کار میکنن کور مینین زیق خانه میشیم وقتای بیکاری زیق میشیم بیشتر کدام لحظه ها زیق میشوید روزای استراحت رو چقدر میگذارید خاک سال روزای استراحت اوش پوش میکنیم بعد میسینیم چخچق میکنیم زیقی ما نمیفهمیم تا گرفتن معاش همگی یک چند روز مانده است و بچه‌ها عزم دارند که به خانه‌هایشان پول فرستند. در شهرهای روسیه با خود گرفتن مبلغ کلان چندان منفعت ندارد. خوب است اگر مهاجر مبلغ پسنداز شده‌اش را طریق بانک‌ها انتقال دهد. چونکه در فرودگاه‌ها نیز اگر زبان را ندانی و از حقوقت آگاه نباشی مهنت چندین ماهت میتواند تومه یگان میلیسا یا گمرکچی تمعجو شود. هنگام
сафар ба хориҷ аз кишвар ҳар як муҳоҷир бояд аз чанд қоида бархурдор бошад. Ин ҳам бошад тарзи либоспӯшӣ ва риояи гигиенаи шахсӣ. дуюм, ҳурмати арзиши он миллате ки ҳурмати арзишҳои он миллате ки ба он ҷо муҳоҷири меҳнатӣ сафар карда истодааст. ва сеюм, ин донистани забон аст. ба қадри даркорӣ донистани забон дар ҳар маврид ба муҳоҷири меҳнатӣ кӯмак мерасонад. рӯзгори муҳоҷирон гӯё аз рӯи қонуни ҷангал аст ки он ҷо пурқувваттарин зинда мемонад. лекин ин ҷо нерӯи зеҳнӣ дар назар аст. чӣ қадар ҳамватанони мо аз дасти скинхедҳо кушта шуданд? чӣ қадар ҷасадҳои сард то ба тоҷикистон рафта расидаанд? чӣ қадар ҷавонону наврасони мактабхон дар зерзаминҳои бадбӯ рӯз мебаранд? чӣ қадар борони нафрат аз ҳавои ғарибӣ ба сарашон меборад? ин аст Москав. Москав, қалби 15 республикаи замони бародар. скинхедҳо киҳоянд? скинхедҳо аслан скинхедҳо дастаи ҷинояткоронянд ки бо сарҳои тарошида дар кӯчаҳо чарх мезананд. онҳо тамоми мардуми ғайри русро зада мекушанд. скинхедҳоро аслан дар маркази шаҳрҳо дидан мумкин нест. онҳо дар канори шаҳрҳо, дар истгоҳҳои охирини метро, дар трамвайҳо ва троллейбусҳо мегарданд. хуб, чӣ бояд кард ҳангоме ки скинхедҳоро мебинем? скинхедҳо гурӯҳ ба одамон ҳамла мекунанд. як скинхед ҷуръати ба муҳоҷир ҳамла карданро надорад, меҳаросад. онҳо ҳама каса қурбонии худро зери мушту лагат қарор медиҳанд ва ба онҳо фишори рӯҳӣ меоранд. муҳоҷир бояд аз 20 то 30 метри атрофашро ҷиддан нигоҳ кунад. ҳамин ки чашмаш ба скинхедҳо ё ин ки дигар гурӯҳҳои шубҳаовар афтод, бояд то ҷои бехавф ҳатман бигурезад. даруни ҷангал аст, куҷое ки набошад шумо бояд гурезед ва ба милитсия муроҷиат кунед. аммо дониста бошед ки ҷинояткорон метавонанд бо шӯъбаи милитсияи таҳҷои забон як карда бошанд. аз ҳамин лиҳоз бояд шумо ба мақомоти болоӣ муроҷиат кунед. дар ҳолати таҳдид ва зарбулат одамонеро ки шуморо боз доштанд ва бозпурсӣ карданд дар хотир доред. қад, ранги мӯй, овоз, нишонаҳои махсус, то ба таври аниқ ба онҳо ишора намоед ки шуморо задаанд. муҳити идораҳоеро ки дар он ҷо шуморо бозпурсӣ карданд, лату кӯб карда азоб доданд, хуб дар хотир нигоҳ доред. кӯшиш кунед то дар он ҷо пайи худро боқӣ гузоред. албатта ҷавоне аз кӯҳистони дурдасти тоҷикистон ки мактабҳояш шароити бад доранд, чӣ гуна метавонад ба давлати бегона рафта бо забони бегона ҳуқуқҳояшро ҳифз кунад? ин масъала шохоби дигар проблемаҳои маърифатиро мекушояд. аммо бе он ки забонро медонад ё не, аз маданияти мардуми кишвари дигар воқиф